ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва он бордороне ки айни ҳол моро тамошо доред. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. дар ин навори тоза якчанд мошинои беҳтарин аст, бовар дорам барои ҳаматона маъқул мешавад. лайкора дар видео бигзорен, фикротона ҳатман дар комментария бинависонен. бо алиф соҳиби мошини нав шавед. пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. солона ҳамагӣ 16% бо доллар. муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. ина ауди бародаро 2009 объёмаш д як тамошо мекунем. ина сасени бароношам бинем. маҳкамака салош дар архившам электропакетай. тонировкаш чанд қайдига ака? солона ҳуҷҷат дорам. тонировкаш январ ношамага аначи коробкаш автоматай монитор дора. хайхтун десен сасен чихелай кожни салон сасен зур. чанд та гуфтест ака? 140 та бо муомила мешавохи. фақат сум варианти алиш номро табугака 93813 0555 ина маромад занг занакада қатиш муомила кунен. мошине ки ин ҳол десем метавонед тариқи алиф кредит ҳам харидорӣ намоед. ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. инҷо чихеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагиай бародаро, тамоми молҳои ороиширо ай мошиниҳо дорем. чихолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинида бигем ҳастай, лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошиниро яъне базеб мекунанд ҳастай. ҳатто доставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед ва доставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазина хушо сиёмка мекунем, метавонед чихолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Toyota Avalon бародаро 2013 сол, объёмаш 3.5 ина як тамошо мекунем. вагон аймага дискош салонш тоза. ахи бошам бинен. ина балонош сасяниш тоза. чорта электропакет, кожни салон, мультилур, коробкаш автомат, люк дора, старт-стоп ҳам дора, монитор. Липстоп ҳам дора, липстоп шана гуфтӣ. мошин фулай карочи. чанд та гуфтест ака? чанд та гуфтест ака? 110,000 бо муомила мешавахи. номро тамагӣ 904 ина маромад занг занакада қатиш муомила кунен. арзонам мекунам мега. мошине ки ин ҳол десем метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед бародаро. ина астраҷи бародаро 2000 солаш, объёмаш 1.16. як тамошо мекунем. газ бензин бедай.
Tonirovka чанд қайд гай? 4 моҳ дига tonirovka дорам ага. Солона ҳуҷҷат. Дарои ақибаш ручной. Пешош электропакет, коробкаш механикай, кондиционериш кор мекуна, сеани зур. Ай пробегиш маълум нест. چند هفته سیراکا 65 تا با معامله میشن 554 44 14 97 اینم علامت زنگ بزنین کدا خطیش معامله کنین ماشین که این حل لسه میتونین طریق خلیف کردید خریداری نماین باردار نکسی باردارو 95 سال یک شش اینجکتر یک تماشا کنین حجت داره ای؟ گاز بنزینه؟ حجت داره گاز بنزینه میگه حقی باش هم الکتروپاکت 4 تا الکتروپاکت коробкаш механикай сасяниш миёна 174 000 пробега 918 82 32 31 چند تا گفته چه 19 19000 میگه با معامله میشه چشکش سوزه اینا مرامت زنگ بزنین کدا قطعش معامله کنین ماشینی که این لسه میتونین طریق خلیف کردید خریدار نمایید Opel Sedan бародаро 93 солай объёмаш 1.6 простой тонировка 4 диска сасани балонош ҳам новай ина салонша нишон метун бинин торпедаи 97 аздагиш ҳаман ҷош мотор ҳамаша 97 кадаге сасани зу задний камера дарои ақибаш рушной чорта даш рушной не радои ки дидесен дар мегирад дарашав масад мошина тайёр кадаги коробкаш механикая сасани зур тонировка чанд хайдига ка 10 моҳа номро тамаги 94 43 77 70 чанд та гуфтед чия 35 та бо муомила мешава хоб 35 та мега бо муомила мешава намарамат занг зана када қатиш муомила кунен мошини кайн ҳоллесе метавонед тариқ халиф кредит харидорӣ намоед мерседес сешка бародаро 99 сола объёмаш D Sport як тамошо мекунем тонировкаш чанд хайдига солона ҳуҷҷат дошта солона тонировка бошам электропакет лукам дора 4 та электропакета састани зур чихолои нав чанд та гуфте саша 85 та бо муомила мешава номро табугака 989
44 46 46 اینم آرمان زنگ بزنید کدا خطیش معامله کنین ماشینی که اینو لسه میتونید طریق خلیف کردید هم خریداری نمایید. خیرافکه چند خریدگاه که؟ بود میشوه نداره بود. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад? Мошин дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихареду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.